бинандагони азиз, тавре ки хабар доред, мо ба наздикӣ барои хонаи Замира Норова обгармкунаки ширкати Висман харида будем. Имрӯз бошад? имрӯз бошад барои хонаи Дилрабо мо мебел харидана мо лозим. вале вақто ки ба кӯча баромадем, дӯстон ба мо ана ҳамин маҷмӯаи савдоии Гулободро ки дар маҳаллаи Навободи ноҳияи Самарқанд дар кӯчаи Тонг Ёғдуси хонаи 105 ҷойгир аст, маслиҳат доданд. мо бо Фаррухҷон имрӯз барои Дилрабо ҳамин мебелро кофтан ёфтан ёки тавсия кардан дидан омадем. бетон дарун ба дар омада якҷоя интихоб мекунем. бинандагони азиз, мо бо маслиҳати мутахассиси Гулобод мебел Мансурака барои меҳмонхонаи худ таҷҳизот интихоб кардем. Акнун ба қабати дуюм мебароем барои интихоб кардани мебел барои хобгоҳ. дӯстони азиз, барои миҷозҳо ҳамин хел шароитҳо ҳозир кардан ки мо дар лифт будем. ҳозир баромада дар сеюм этажаш баям мебароем. худо хоҳад ҳозир мо дар дуюм. маҷишина майлаша анин роҳат ростшагам аз инҷо рафтакем наомадсад ҳаминҷо дам гифта мешинам. бача шумо рафтан гирето бениҳоят роҳат бахш. майнаш мебели шоҳона. вақте ки дар чунин мебелҳо мешинед, худро мисли малика эҳсос мекунед. бовар кунед азизон. дӯстони азиз, ҳозир мо яке аз қисмҳои асосие ки занҳо бисёри вақти худашонро мегузаронанд, тарафи ошхона омадем. яъне ҳозир мана нигоҳ карда истодем, ҳар як зан ана ҳамин хел ошхонаҳоро дар хаёл ҳама вақт мебинад. чӣ қадар ошхонаи мо хушрӯтар, зеботар бошад, ҳамин қадар барои зан барои тайёр кардани таом илҳом медиҳад. дӯстони азиз, дар Гулобод мебел шумо метавонед мана ҳамин хел дарҳои босифат, рангу ранг барои хона дарёб кунед. Назарова, марҳамат. Ассалому алайкум. ҳамсоя. вақте ки хонаро таъмир мекунему ба он мебел мегузорем, баъд аз он ба мо чӣ лозим мешавад? албатта парда лозим мешавад. парда лозим мешавад. бинандагони азиз, хонумони зебо, шумо метавонед пардаҳои зебои рангоранги хушсифатро дар ҳеҷ ҷо кофтукоп накарда дар худи ана ҳамин Гулобод мебел фармоиш диҳед ва ба хонаи худ гузоред. Фаррухҷон бе? ҳазо ба қабати ҳозир сеюм қабати ин бино баромадем.
дар инҷо фастфуд ҳам доранд. Метавонед мана инҷа бед, мана фастфудҳо ҳастанд. Мешинед ҷои тайёр шишта ба ҳазир дам гирифта овқот хӯрда, баъд боз давом медиҳед. бинандагони азиз, мана мо дар қабати сеюм қариб ки корҳои худро ба анҷом расонида истода будем. Мансурҷон ака моро ба чойнӯшӣ таклиф карданд, гуфтанд ки барои шумоён чойи махсус тайёр карда шудааст ва мо пурсидем ки чӣ хел чойи махсус. Ба мо гуфтанд ки ин чойро махсус аз Дубай оварданд, зеро аз растаниҳои табиию шифобахш тайёр карда шудааст ва дар он ширу асал низ ҳаст. ва ҳозир мо онро тамашо мебинем ва боз як чизро гуфтанд ки ин чойро дар Дубай шайхҳо истеъмол мекардем. биёед як ҷоя тамошо мебинем. Кани Фарух. дар ҳақиқат азизон, лаззат ва таъми онро ба шумо гуфта наметавонам. дар ҳақиқат чойи бомаззаву болаззат. худро мисли шайх ҳис кардам. як дақиқа бошад ҳам. дӯстони азиз, баъд аз хӯрдани таом шумо метавонед дар ҳамин ҷо шопинг ҳам кунед. Дилрабо, марҳамат. бинандагони азиз, ҳамаи ин мебелҳое ки ба шумо инҷо нишон додем, шумо метавонед омада бо хоҳиши худ, бо андозаи хонаи худ фармоиш диҳед ва мутахассисони Globot мебел ба хонаи шумо рафта мувофиқи дархосту фармоиши шумо онро сохта, насб карда, ҷойбаҷой карда медиҳанд. рақамҳои телефон бошад дар поин ҳастанд ва мо мехостем гурӯҳи эҷодии Орион ба маъмурияти Globot мебел ҳазорон ташаккур гӯем ва махсус ба Мансурҷон, зеро имрӯз дар ҳақиқат Мансурҷон барои мо хизмат карданд ва ба корҳояшон муваффақиятҳо металабем. Мебели Globot хонаатонро кунад обод.